табиби навбатдор мошини Одинаро дида беморро фаромӯш кард. гирди мошин чун харидор дар мошинбозор чарх зада истода гӯё хазина пайдо карда бошад, сар меҷунбонду мешукуфт. дар бозор чанд мерафта бошад? аз ҳамшира ки дари мошинро кушода беморро баровардан мехост пурсид табиб. дар даруни мошин бемор аст, духтурро ба худ оварданӣ шуд ҳамшира. ҳа фурӯред. ҳанӯзам чашм аз мошин наканда супориш дод ба ҳамшираву санитар ки бозанбар аз пушти онҳо расида омада буд. супориш дод. рафтори табиб таби Одинаро хиратар кард. пайванди оринҷи даст беҷо шуда аз ҷояш баромадааст. шояд устухонаш низ кафида бошад, гуфт духтури навбатдор маҷрӯҳро муоина карда. ба ҳар ҳол боз рангин кардан дар кор. ва гӯё ҳамин лаҳза ба худ омад табибу ба Одина рӯ оварда пурсид: шумо кӣ мешавед ба бемор? ҳеҷ кас. ташвишашро кӣ ба зимма мегирад? боз савол дод табиб. ташвиши чӣ? ҳайрон шуд Одина. муовинаву табобати ин хароҷот дорад. соҳибонаш пайдо мешудагистанд, гуфт Одина. набошад ҳамон соҳибонашро пайдо кардан лозим. пушт гардон табиб. ақаллан ягон доруву дармоне наметавонед ки ором шавад? илтимос кард Одина. ин бемори шумо маст аст ва ягон доруву дармон таъсир намекунад. ва аз осмон тароша афтидагӣ бар ин боз пурсид: исто ки ин кас ба садама наафтодааст? не, дар кӯча афтоду. сухан дар гулӯи Одина дармонд. ягон шоҳид ҳаст? боз пурсид духтур. шоҳиди чӣ? дар ин хунукии туфкуну яхбанд саг дар кӯча намегардаду? лекин бемори шумо бо ин аҳвол дар кӯча буд кӯ. хандид табиб. тасодуф шуд. шумо дар ягон зиёфат будед? саволи иловагӣ дод табиб. не, дар тарабхона. ҳа, ман ҳозир. табиб ба ҳуҷраи дарун даромаду дуру дароз ғайб зад ва баъди чанде пайдо шуда беморро барои муоина ба ҳуҷраи дигар гузарониданд ки баъди лаҳзае 2 милиса даромада омаданду ба истинтоқи ронанда сар карданд ва ниҳоят ӯро ба мошини милиса шинонда ба ҳушёрхона бурданд. ҳарчанд ӯ иброз дошт ки машрубот ба даҳон нагирифтааст, бовараш накарданд. пас аз муоина гарчанде исбот шуд ки нанӯшидааст, ӯро ба шӯъбаи корҳои дохилии ноҳияи Шоҳмансур супориданду гӯё аз пайи кори худ шуданд он ду ҳомии тартибот. он зани мастро аз куҷо ба духтур бурдӣ? баъди ба ӯ шинос шудан пурсид милисаи навбатдор аз Одина. Одина воқеаро ба милиса нақл кард. яъне пештар ба ӯ шинос набудӣ? баъди шарҳи Одина пурсид милиса. гуфтам ку. ӯро дар хунукии қаъратун таги либоси тунук болои пул дида, мошинро боз доштаму аҳволи бадашро дида ба мошин шинондам. ба тарабхона даромадиму хӯрок хӯрдем. ӯ камтар май нӯшид ва назди мошин афтоду дасташ зарб ёфт. агар афтодаеро даст гирифтан ҷиноят бошад? гӯш кун бародар, сухани Одинаро бурид милиса. агар ту ягон қасди бад намедоштӣ, ӯро маст намекардӣ. биё аз паша фил насозем. ӯ зиндаву саломат аст. фақат як дасташ зарб ёфтааст. рафта аз худаш пурсед: агар даъвое дошта бошад, он гоҳ истинтоқ кунед маро. ҳозир ба ҷои раҳмату миннатдорӣ кормандони шумо нахуст маро маст ҳукм карда ба ҳушёрхона бурданд. боз ин истинтоқ ба кадом хотир аст намедонам. ман ба ягон ҷо гирехта намеравам ку. ҳозир аз ин беасос радду бадал кардан дида ба як бечора кӯмак кардан муҳимтар аст. ин лаҳза ман бояд дар беморхона бошам. то пагоҳ ман туро ҷавоб дода наметавонам, гуфт навбатдор. навбатдорони шуъба санад сохтаанд ва то аниқ шудани муносибати шумо бо он зани масти маъюб инҷо мемонед. нишонии ман маълум аст. ман ба ҳеҷ куҷо намегурезам. илова бар ин ба зар дида шояд ягон кӯмак лозим бошад. ба ӯ акнун табибон кӯмак мекунанд. ту ҷавоби худатро бидеҳ. ман чӣ гуноҳ кардам ки бояд ҷавоб диҳам? камтар баландтар пурсид Одина. кӣ медонад? шояд ӯро худат зада маъюб карда бошӣ. охир вай намурдааст ку. агар ягон даъво дошта бошад, баъд шумо
насиҳатро мон. боз ӯро сухан гуфтан намон навбатдор. пагоҳ ҳамаашро аниқ мекунем. баъди соате одинаро навбатдори милиса назди муфаттиш бурд. ту одами дуруст менамоӣ. пас аз шинос шудан ба ҳодисаи рухдода гуфт милиса ба Одина: агар кор то пагоҳ кашол ёбаду парванда кушоянд 12 сол зиндонӣ мешавӣ. барои ҳамин нахуд ба бечораву дармондаи кӯмак расонидан ҷиноят бошад. сухани ӯро бурид Одина. ман гӯш кун. милиса ҳам дар навбати худ сухани Одинаро бурид. ман ҳам ба ту некӣ мехоҳам. мо маълум кардем ки духтар ноболиғ будааст ва шикоят кард ки ту ӯро маҷбуран тӯҳмат. худро дошта натавониста овозашро баланд кард Одина ва аз ҷояш хест. ман аз болои шумо шикоят мекунам. ба ҷоят шин? дағалона иброз дошт муфаттиш. ман туро одам гуфта фаҳмонда истодам. ана аризаи ҷабрдида. аз байни ҳуҷҷатҳои бетартиби рӯи мизи кораш як варақи дастнависро ҷудо карда тарафи Одина дароз карду: шинос шав. кимчие дар қафаси синаи Одина ба ҳаракат даромаду тарафи гулӯяш ҳаракат кард. нафасаш печид. пеши чашмонаш сиёҳ шуд. дасти ба тарафи милиса дароз кардааш беихтиёр ба рӯи дилаш фуромад. ҳеҷ мумкин нест. овозаш ба гӯши худаш бегона расид. аввал шинос шав. бепарвоёна иброз дошт милиса ва аз ҷояш хест. мақсад чист? гӯё ба худ омада пурсид Одина. ана ин гапи дигар. табассум кард милиса ва гашта ба ҷояш нишаст. ман аз чеҳраат дарёфтам ки ту одами дурустӣ. ба ту кӯмак кардан савоб аст. набошад ҳайф мешавӣ. умри ҷавонат дар паси панҷара мегузарад. пас чӣ бояд кунам? худро ба даст гирифта пурсид Одина. аз либосу мошинат маълум ки зиндагии хуб дорӣ. иброз дошт муфаттиш. ба ягон рафиқат телефон мекунӣ, чанд сум пуле меораду ба он духтар медиҳем. ӯ аз давояш мегузарад, аризаашро дар ронда мепартоему туро ҷавоб медиҳем. имконе ҳаст ки мо рӯбарӯ шавем? пурсид Одина. бо кӣ? мақсади Одинаро нафаҳмида ба ҷои ҷавоб савол дод муфаттиш. бо ҳамон духтар. албатта. ришханд зад ӯ ва боз аз курсӣ бархосту дар дафтар ба қадамзанӣ даромад. баъди кушодани парванда шуморо ҳатман рӯбарӯ мекунанд ва на як бору ду бор. то сари суд кор ҳанӯз кашол. вале ман намехоҳам ки ту рӯи он ҷанақсро бубинӣ. метавонӣ бо як маблағи ночиз ҷонатро халос кунӣ. чанд аст маблағи ночизи дар назар дошта? савол дод Одина. нисфи пули мошинат. медонӣ ки ин мошини ман $25,000 арзиш дорад? ларзид овози Одина. ана нисфи маблағи ҳамин мошин дар ивази 12 соли зиндон. ришханд зад муфаттиш. ҳар солаш барои ту $1000 меафтад. ин маблағро дар озодӣ шояд худат дар як сол кор кунӣ. Одина дар андешаи амиқ монд. чӣ бояд кунад? нахуд он духтар то ин дараҷа беинсоф бошад ки ба ҷои раҳмату миннатдорӣ аз болои ӯ шикоят карда ба ӯ тӯҳмат зада бошад. дар ин ними шаб ман чунин маблағро аз куҷо пайдо мекунам? пурсид Одина. модоме ба чунин мошин мегардӣ, атрофиёнат медонанд ки ту имкон дорӣ. маслиҳат пеш овард милиса. ба ягон ҷураи наздикат занг мезанию мошинро ба гарав пешниҳод карда маблағ мепурсӣ. беташвиш ки баромадӣ, баргардонидани қарз мушкиле надорад. агар имкон нашуд, аз баҳри мошин мегузарӣ. озодӣ ба миллион баробар аст. нахуд ту як мошини ношудро аз озодии худат боло донӣ. ба ҳар ҳол маро як маротиба ба он духтар рӯбарӯ кунед, хоҳиш кард Одина. то расман оғоз ёфтани тафтиш мумкин нест. қатъӣ ҳукм баровард муфаттиш. он вақт бошад дер мешавад. ҳозир вақт ҳаст ку? илтиҷо кард Одина. илтимос маро ба духтар рӯбарӯ кунед. ман мошинамро бо ҳуҷҷатҳояш ба шумо меспораму. гӯш кун. пеши сухани Одинаро гирифт муфаттиш. ту дар бозор нести ки савдо кунӣ. инҷо ҳаётат ба савдо гузошта шудааст. агар озодӣ хоҳӣ, ҳамин шаб маблағро меёбӣ. агар не, 12 сол пушти панҷара мешинӣ. дар ин вақти шаб ман ба дари кӣ меравам? ба дари ягон кас рафтан шарт нест. бо чеҳраи хандон иброз дошт муфаттиш. занг мезаниву ягон хешу табор, ҷура, ҳамкор ё қадрдонат то саҳар маблағро оварда туро ба озодӣ мебарорад. охир гап тамом. боз ҳамро сухан гуфтан намонд муфаттиш. то саршавӣ вақти корӣ фурсат дорӣ.
маблағро ёфтӣ, духтарро розӣ мекунонему аризаашро дар пеши худат даронда мепартоем. дар акси ҳол 12 соли умрат сухт бигӯ. ва дигар Одинаро гап задан намонда навбатдорро даъват кард ки ӯро ба пушти панҷара барад. ва хулоса ки омадӣ дарро тақ-тақ кун. вақти баромадан хотиррасон кард. муфаттиш: туро ба пеши ман меоранд. шаби дароз миҷа ба ҳам наовард Одина. нахоҳд мукофоти хизмат тӯҳмат бошад. гаштаву баргашта мепурсид аз худ ва ба ҳазор як кӯчаи сарбаста хаёлан даромада мебаромад ва ҳеҷ роҳи ҳалли корро пайдо карда наметавонист. дар ин замон ҳеҷ кас қарз намедиҳад. худ ба худ ҳукм мекарду, хоса дар чунин маврид ки кас натиҷаи онро рӯшан тасаввур карда наметавонад. аз ҳама бадии кор дар он буд ки ин рафторро ба ҳеҷ кас муҳокима карда намешавад, махсусан бо телефон. солҳои охир аз пушти ҳамон кори илмиву ихтирои дар назар доштааш қариб аз муҳит канда шуд. ҳатто занаш ба ин рафтори ӯ тоб наоварду духтарчаашро гирифта ба деҳа назди падару модараш рафт. дар мактаби назди хонаашон ба кор даромаду ба муроҷиати чандин каратаи Одина дигар сар нафуровард ва пояшро ба як мӯза андохта масъала гузошт ки агар ӯву духтарчаашро хоҳад ба деҳа баргардад, он ҷо манзил рост кунанд ва зиндагиашонро ба роҳ монанд. дар акси ҳол ӯву духтарчаашро фаромӯш кунад. вале Одина аз баҳри кори оғоз кардааш баромада наметавонист. оҳиста оҳиста бошад ҳам амали ӯро дар муҳити донишгоҳ қадр карданд. ҳатто ба созмонҳои эҷодии байналмилалӣ роҳ ёфт ва то андозае мавқеъу мартаба ҳам пайдо кард аз кори илмии оғоз кардааш. ҳатто хона харид, соҳиби мошину ҷиҳоз ҳам шуд, вале аз муҳити дӯстону рафиқонаш билкул канда гашт. ғайр аз генерали ҳамсинфаш ки дар вақти мактабхонӣ дар як парта менишастанду ба ӯ аз химияву физика ва математика кӯмак мекард. генерал пас аз хатми академияи ҳарбии Русияву бозгашт ба қисми ҳарбӣ ва қумандон шуданаш чанд маротиба ба ӯ вазифа пешниҳод кард, вале Одина рад намуд. ман бояд корамро ба сомон расонам, дар гуфтааш истодагарӣ кард Одина. вале генерал гоҳу ногоҳ ҳозирбошашро фиристода ӯро меҳмондорӣ мекард, меҳрубонӣ менамуд ва баъзан кӯмак ҳам мерасонду таъкид медошт ки пешниҳоди ӯро фаромӯш накунад. ва гӯё ҳамин лаҳза ба хотираш расид ки чаро ба ӯ, яъне ба ҳамсинфаш муроҷиат накунад. аз ин андешаи ногаҳон пайдо шуда як лаҳза хурсанд ҳам шуд, вале зуд пушаймон гашт. ӯ чӣ мегӯяд? ба ман кор кардан намехоҳиву шояд бигӯяду. лекин баъди андешаи дурудароз гашта ба ҳамин хулоса омад ки ба ӯ муроҷиат мекунад. дигар чора надорад. ягона даричаи умед ки ба рӯи ӯ боз шиданаш мумкин аст, ҳамин мебошад. ӯ марди асил ва инсони комил аст ва вазъиятро мефаҳмад. боре чанд сол пеш аз ин ҳам вазъияти ногуворе ба сараш омаду ба ӯ муроҷиат кард ва генерал на танҳо ҳақро ба ҳақдор расонд, балки мушкили даҳҳо бечораи дигарро низ он вақт осон гардонд. онҳо низ милиса буданд, бо ҳуҷҷати расмӣ мегаштанду мардумро ғорат мекарданд.